ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, аз сентри Данғара, аз пеши бозор то ҳамин хонара 2 километр роҳ аст ки ҷои нағза мега соҳибшон. заминаш дӯстон 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардаги тайёра, якта калидор, ошхона ҳамонш дар дуруни ҳамин хона аст ки хона бо сифати баланди замонавӣ омода карда шудааст ки ремонти беҳтарин ва проекти замонавӣ навкати тайёр карда шудааст ки хона уже тайёра медорен зиндагӣ мекунад. гирди хона маҳкам, якчанд навъ дарахтони мевадиҳанда, обсид бе проблема, ҳамаи шароитҳои зиндагиш ҳастанд. як бо беседкам барои тобистона, беседкане ки навеси барои ҷои шитани беҳтарин кардагиае. дӯстон, ин срочно фурӯхта мешавад бо нархи 245 000 сомонӣ ки боз муомила мекунем. мега соҳибшон срочно сум дар курай. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки фақат медорен зиндагӣ мекунен. марҳамат, рақамошон дар поини видео аст, метавонед занг зад бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки квартира, мошин барои реклама кардан, дар номерои имо ба саб роя кунед. дар видеои оянда рекламаш мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, дар автоцентр уфтагиҳои соҳибшон. якхонага квартира ҳастад ки дар дуюм ошӯна қарор дорад. 34 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, хобвана ва отделни ҳамин хел чизо ҳастад ки дӯстони азиз бо шароитҳои зиндагиш таъмин аст. ремонти нав кардаги аст ки хона уже тайёра доми навастрой карда ки уже ремонтуш тайёра медарад зиндагӣ мекунед. канализатсияам дорам ки дар наздикиш чизои лозимӣ, ҳамин хел муаттаб, садик, ҳамин хел чизо ҳастанд. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега дар назди квартира. ба кадом дӯстоне ки агар вариантош агар мувофиқ бошад, агар ягон маълумотро нафаҳмида бошанд, рақамошон ҳастад ки метавонед занг зад бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирем, фақат одамони харидор. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар ҷамоати Исмат Шариф, яъне ки деҳаи Болёни Поён. заминаш 42 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардаги тайёра ки 6 дар хона даруношон 5 баҳсе ҳастад ки якта калидору 10 баҳсе дорад. дӯстони азиз ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. дар дуруни ҳамин хона якта калидор, якта ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш ранги секса дар дуруни ҳамин хона кардаги аст. бо дар берунам бо ҳамин хел бо отделна ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, баня, аловхона, дегдохона бо отделна дар берунам дорад. як оилаи калонда беҳтарин ҷо аст ки бо боғам дорад ки як боғ ҳамаи навъ дарахтони мевадиҳанда ки 42 сотиқ замин аст. дӯстон, дар дуруни хона холодильник, яъне термис, ҳамин хел чизо оби гарми хунук ҳаст. дар дуруни хона об мегузаранд ки дар инҷа об дорад, дар Данғара ки об дорад бе ягон проблема. нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. кадом метавонад агар дар кор бошад, яъне ки вариантҳои бартира, вариантҳои алишиам дорад. бо ягон квартира кади фарқ аз куҷое набошад, бо квартира алиш мешавад. кадоми шумо агар мехарем бо сум арзон кардан метиҳанд, кадоме ки алиш мекунад бо квартира, вариантҳои хуб дорад. рақамошон дар поини видео аст ки рақамои Тоҷикистон, рақамои Россия, соҳибшон дар Россия аст. агар ки шумо халин алиш кардан мешавад, ҳамун як рӯзда расида мебиёнд. марҳамат, бештар маълумотро аз ҳамин рақамо худтон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Шоҳ Мансур, яъне ки кӯчаи айни гуфтагӣ аст, пеши бозорчаи Желмастив. якхонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад. 25 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом,
ремонти хай средния мега бо шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки доми 4 ошона аст дар якум ошонаш қарор дорад. ҳамаи шароитҳои зиндагиш дар дуруни хона тайёр аст ки медонед фақат зиндагӣ мекунед сирошона фурӯхта мешавад. дӯстони азиз бо нархи 196300 сомонӣ мега соҳибшон ҳамехел нарха хушор мондаги аст 196300 сомонӣ бо муомилаи хуб мекунед мега фақат одамони харидор бошанд. бештар маълумота ба телефон мефарам маҳрамат занг занед гиред дигар маълумоташа аз соҳиби квартира. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қурғонтепа дар шабчароғ. духонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад 55 квадрати метр обсве дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом хоб кондитсионер термис ва ванна отдельни аст ки дӯстон дар пеши ҳамин квартира мега яъне ки мактаби калон ва саддик яъне ки бозор ҳамин хел чизо наздик аст. ҳай бештар маълумотша мегирем фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки ҳамаи шароитҳои зиндагиш мебел ҳамаи диван кресла ҳамаш дорад. хай чизоша нагуфтем ки бо чизи чораш ки бе чизи чора иша гуфтагӣ нестанд фақат ҳамиха маълумотҳои квартирашона пешниҳод кардагӣ ҳастанд. агар ки ба шумо ҳамин квартира маъқул бошад дар шашум ошина духонага метавонед ки занг зада бештар маълумотоша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. хоҳиш мекунем ки лайкута намонед ва видеонавори моро дар имо ва ватсаптон подлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар қишлоқи фурқат поёни раҳи калон гуфтагӣ аст дӯстони азиз яъне ки лаби роҳ да қишлоқи фурқат хай бо дигар маълумотоша аз худашон мегиред наздикии бозор ва мактаба мега замин 5 сотиқ замин дорад ки якта временкам хона кардагӣ коробкаи обсве дар инҷа ҳаста ва як чанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад садошона фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ ки бо муомила мекунем мега соҳибшон 5 сотиқ замина барои назди ҳавлигане ки хона карда мешавад. дӯстоне ки аз ноҳияи ёвон ҳам хеле замини холӣ пристадан ина шумода вариантҳои хуб бо якта дига временкам дора мега соҳибшон. маҳрамат занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин замин фурӯш метавонед ки пурсед. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни зебошка гуфтагиҳои соҳибшон ки райони поёни зебошка ҳам хеле маълумот аст. духонага квартира аст дӯстон дар дуюм ошона қарор дорад доми 3 ошона мега соҳибшон 45 квадрати метр обсве дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз кондитсионер балконам дора мега ва кухниша бо отдел дта аст мега хай бо дигар маълумоташа мегирем бо яктага комнатаи закрити детскиам дора мега соҳибшон. хона бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ремонтош нағз аст фақат медорем зиндагӣ мекунем. бештар маълумотош аз худашон наздики ҳамаи шароитош яъне ки кондитсионер термис ва стиральная машина холодильник кухни гарнитур ҳамаш ҳаст ки намедонам ин чизошам қайдшон метия наметияд аз худашон мепурсем. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон арзони хуб мекунанд. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби квартира гиред. марҳамат занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи кушониён аз центр камтарак болотар якчанд километр ҳамин хона қарор дорад. заминаш 3 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра якта калиддор ошхона ҳоҷатхона ҳаммом дегдонхона газхона отдельни аст ки дар дуруни хона мега кондитсионер шифонер дорем ки ҳамеша мега қатъи ҳамин хона метем мега ҳамаша обши фурӯхта мешавад дарахтони мевадиҳандаам дорад ва обсве шавада гирдаш бо семиблокати маҳкам карда шудааст ки фақат медорем зиндагӣ мекунем. нархаш дӯстон 130 000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем мега ҷои нағз мега обсвеш бе проблема фақат медорем зиндагӣ мекунем. ремонтшам средни нав кардагиам ки хонаҳо навсохта. марҳамат кадом дӯстоне ки ҳамин хел хонаҳои арзон пристадан ай шаҳри бохта 130 000 сомон метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гирен. хоҳиш мекунам ки лайкута намонед ва видеонавори моро подлиса кунед. чӣ хонае ки далкурад дар комментари нависед албатта пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки пешниҳод карданд қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Фирдавсӣ пеши бозори Сахват гуфтагиҳои соҳибшон ки пеши Сахвата қарор дорад.
یک خانه کوارتیر است در 4 اوشنا قرار دارد. 30 کوادراتی متر обсвет دارد. اشخانه، حاجتخانه، حمام، кондиционер, термис, балкон و یعنی که ванна отдельный دارد که ремонтش средний ремонти بهترینه که خانه در حالتی 100% آماده میگه و تیار است که فقط می‌دارن زندگی میکنن. پیش دام میگه مکتب و صدیق هم هست میگه. همین خیلی معلومات پیشنهاد کردگی است که تلویزیون همش پرده های نو قایدوی کردگی موندگی است. دوستان اگر همین واریانتاشون با شما اگر موافق باشه، اگر معقول کرده باشین، یگام معلوماتی که ما فهمیدیم با شما فهمونه باشد، رقمشون هست که میتونید زنگ زده از صاحبی همین کوارتیر خودتون سودا داده پرسید و نرخ نباشه قطعی تلفنی یا که سودا کنین یا که رفته کوارتیر از پیش بینین و سودا کنین. شما هم داشته باشین اگر همین کوارتیر فروشی در مروی کنین، در ویدیو آینده رکلامای چوت کده میپردازیم. خانه فروشی نزدی حولیگی است. دوستان قرار دارد در نویه ورزاب در دهه دیودره گفتگی است، یعنی که کوچه صددینی عینی گفتگی صاحب شدن خیلی معلومات دادگی است. زمینش 4 سوتیق زمین دارد که دو در خانه کردگی که خانه коробка است. یک تا کلید دارد با سمی بلوکاتی آماده شده است. گیردش محکم است. در اینجا обсвет میگه آوردگی است. обсветش هم هست و آدمو زنده کرده جوش جای نغز میگه بود هوای تازه برای دچه که خانه نزدی حولیگی بهترینه که یک 50-60% خونه تیاره فقط در تریزه و رنگبور همه خیلی کارو میکنه. دوستان عزیز نشد حجت خانه چیزی یکم چی گفتگی نیست و یک کمای دیگه هم سنگ داشته. فروخته میشه به نرخ 85,000 سومانی که باز ارزان و معامله میکنه. میگه واریانت های الیشی هم دارد با ماشین کتی الیش میشه. میگه اگر شما ماشین داشته باشین الیش کردن خواهید نه واریانت های خوب میتونید که در همین رقمش زنگ زده بیشتر معلومات از صاحب خونه گیرین. کوارتیر فروشی نوبتی است. دوستان عزیز قرار دارد در شهر دوشنبه در 102 میکرورایون. همین خیلی معلومات است، دیگه معلومات ندادم. یک خانه کوارتیر است که در یکم اوشنا قرار دارد. 40 کوادراتی متر که در نور کالون است که اگر خواهید دو خانه هم کدام میتونین. обсвет دارد، آشخانه، حاجتخانه، حمام، ترمیز، مبل، детский کراواتی یعنی که детский کراوات هم دارد و قالینای نو، پرده. همین خیلی شرایط‌های زندگیش است که دوستان عزیز با شرایط‌های زندگی همش تامین است. خیلی با بیشتر معلومات از صاحب هم کوارتیر خانه ریموت بهتری که دیگه که به یگان کمبودی فروخته میشه. دونر خیلی 290,000 سومانی که باز ارزان و معامله میکنه. میگه اول بیاین کوارتیر از پیش بینید میگه چه خیلی معقول تون باشه اگر با سودا میکنه. میگه صاحبشون معلومات فقط آدمانی خریدار گفتگی میتونه که زنگ بیشتر معلومات از خودشون گیرن. شما دوستان عزیز اگر خانه های فروشی زمینی یا که زمینی خالی کوارتیر ماشین داشته باشین در ما پارتون ما در ویدیو آینده رکلامش میمونه. خانه فروشی نزدی حولیگی نوبتی است. دوستان عزیز قرار دارد در شهر وحدت در رایونی بهار گلستان گفتگی هم خیلی معلومات است. دوستان عزیز یعنی که رایونی بهار گلستان زمینش 6 سوتیق زمین دارد که 14 خانه کردگی است که خانه یعنی که یک 90% уже تیار است که خانه پود ابوی میگه تیار است. خب 14 خانه دارد обсвет است. آشخانه، حجتخانه، حمامش هم отдельный است. خانه میگه پاتالوکوش دگی است یعنی که فیگورنی تیار کردگی است. یک تا подвал هم دور هم میگه صاحبشون یعنی که خانه уже почти تیار است. نرخش 140,000 سومانی که باز ارزان و معامله هم میکنه. میگه صاحبشون با اکادمیک اگر لازم باشد رقمشون در پایین ویدیو میشه میتونید زنگ زده بیشتر معلوماتی پرشه از صاحب همین خانه گیرین. دوستان از لایک و نمونه و ویدیو نواری ما رو پلیسا کنید. چی خانه که با شما لازم باشد در کامنت نویسید ما البته میمونیم. اگر شما هم داشته باشید خانه در ما روی کنید ما در ویدیو آینده رکلامش میکنیم. امروز 12 خانه فروشی تا ویدیو آینده.